умед чун паррандаест ки болу пар дорад ва дар рӯҳи мо лона мегузорад. ҳеҷ вақт умедро аз даст надиҳед. гоҳо дар авҷи ноумедӣ аз ҷое ки фикраш ҳам намекунед, нури умед метобад. дар зиндагии худ ҳеҷ вақт чор чизро нашиканед: эътимод, қабл, иртибот ва қалб. шикаста шудани онҳо садое надоранд, вале дарднок аст.